батли шахр рейкл отменичит, рӯзи шашум мешава, яъне уже аз як тараф нарушения договора шид, мумкин рейкл кайфаш пара ва хушу баромад накна ки лигаи рептиҷаи ташкил карданием бисёртар дастухан аҳамият кам метем. Барои баровардани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред ё ин ки шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед ва мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст аст ва мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки дигар бемориҳо доред. Пас ҳама ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат, барои дигар давлатҳо бошад доставка 3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. салому алейкум тамошобинони гиромӣ, барнома нести просто як хабаре пешаки хостум шуморо огоҳ кунам. мутаассифона батли шахр рейкл отменичид, батл намешава ва ягон чиз дад накунен барои ки ма хеле ки мам дарак надоштам той намешава ва барномаи кира барномаи муха дидам қатъи шахр ки шахр мега ки мумкин ки батл рӯзи шашум нашава ва и гап давае ки дар и батл ма ягон чиз надодам, бачаҳко чон хоҳиш кардам, гуфтан қатъи дар рептиҷа мекунем, гуфтам майлаш ва барои ҳамун рӯзи шашум ки накарданӣ бошанд малучи батл атмин мекунем, барои ки мо договормон да мези ребу буд ки рӯзи шашум мешава, яъне уже аз як тараф нарушения договора шид ва ман наметавонам как организатор ин чиза қабул кунам, чунки договор мо ду тарафа буд, ай тараф рейкл буд, ай тараф шахр буд ва рейкл мумкин дарак надошта боша ай ҳодиса. барои ҳамун ман отказ мекунам ай ташкил кардани ҳамин батл, барои ки бо мегӯм ки рейкл дарак надора ва шахр худаш ба хулоса омадагие ки рӯзи батла гузарондан алиш кунад. барои ҳамун агар ки рейкл розӣ боша, ягон организатори дига да бирен батл кунен, рептиҷаи ба калан намегира, чунки ҳозир агар ки рӯзша алиш кунен мумкин ки ягон гапи дига шава ва падудар рептиҷае мемонад, барои ки мумкин рейкл кайфаш пара ва хушу баромад накуна. ма да ин чиз қуш нестам, ҳамин хаша бугумтон ки ин чизда бо тавассути ҳамиёни мобилии Салампе шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. барои ин Саламперо аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампе ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. ин як бор карда мешавад. агар ки ҳамаи маълумоти пуркардатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампе нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампе аввалин ҳамиёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. барои ҳамиёни Саламперо дастрас кардан аз ссилкаи комментария будоки метавонед истифода баред. ин чиз ба репутатсияи площадкаи ма зарар дора ва ҳамаро хотиррасон мекунам ки лигаи рептиҷаи ташкил карданием, лигаи рептиҷа яъне BPM 120-125 мешава тезхонак ва кадоме ки да бит зур хон качат кард, кадоме ки хушух шуда пеш камера висти карду бит зур кор кард, нафасаш нагирифт, ғолиб мебарояд. и батлаене ки батли хеле бигем бисёртар да сухан аҳамият кам метем. битони агар тезакам хонди суханта фаҳмидем о молодец, нафаҳмидем ничего страшного. ва кадоме ки мехоҳад иштирок кунад ҳамин батл, бидонем ки тезхонак бояд битонем карда аз 20 сола боло бошед. агар ки тезхонак натонем карда ва 20 сола зиёд бошед намегиремтон. агар ки тезхонак битонен, агар 18-19 сола ҳам бошед, не ки тезхони битонен тезхонак гуфти гапу пробишка зада битонен, окей мегиремтон, не ки видеоатона пешакӣ роӣ кунен.
اینا می نمره دا مراجعت کنین دا تلگرامش التماس پاسپورتون رو یکنین کپیاشو و بنویسین چند ساله ویدیوی دا بیت تست خونیتونه чтобы ما ببینیم сравнивать کنیم و معقولش بنویسیم که شما قبول شدید و نیکتون هم رو یکنین که чтобы بفهمیم که نیکتون چه خیلی نوشته می شود و در آخر مینوسوفکای نو با شما را پیشکش میکنیم نه مینوسوفکا را بگیرین استفاده برین و یکم که شما جال برای اینا میکنه برای اسکچات کردن ایمون تلگرام کانالی 221 سو ای تلگرام کانالی رپتیجی میتونین اسکچاتش کنین خیلی تا بازدید سلامت باشین خودتون احتیاط کنین اینا می بود خبر امروزی ما یعنی باتل ریکل شهر ما با کلانه میگیریم تشکیل کردنش هم ممکن که ادمی نشده باشه ممکن یک روز دیگه بشه و دیگه که تشکیلش کنم ما ای تشکیل کردن این باتل ادکاز میکنم برای که بو میگم که шартномае ки мо устни бастем яъне видео доказательство аст ай варақда видеои сами главняй да ҳамунҷа гуфтагиам ки 6 декабр соати 2 вақте ки аз як тараф шартнома нарушат мешава яъне аз як тараф ва ӯ шартнома автоматически қатъ мегарда яъне и тараф оли дарак надора мо се тараф буд мо будем рекл буд шахр буд ва аз тарафи шахр уже дигаргуниҳо дохил шидастай ва ма уже отказ мекунем рекл хай яке чизе ки худаш бага барои чи и кора бурга огоҳтон мекунем ки рекл метона кайфаш параё ки под угрозамона ситуатсияра ҳамаи чи ва баъд мухлисои рекл мухлисои вест гуфти бачаако ошиқо баъд мегӯянд ки бо рептиҷе пушти нигероа гирифт пушти андеграунда гирифт пушти шахира гирифт пушти бачаакои хезера гирифт ва именно ҳамин тӯҳмата ман намехоҳам дар души худам бигирам чунки басай уже ман намехоҳам як тарафа нигоҳ кунам ва намехоҳам агар ки шуморам бигӯем ки ту по-любому як тарафа нигоҳ мекунӣ ман намехоҳам даже ҳамин чизора роҳ бутам барое ки ман уже ин чиза уже дидестам ки падудар маем барое ки инҷа мумкин ки як қопча непредсказуемый коро шаванд вақтон медонем ки рекл любой чи гуфта метона барое ки рекл дарак надора ами чиз ман хиёл мекунам рекл дарак дора гифтам объявление ҳастем ки шахр гуфт ки не рекл дарак надора барои аму бачаако и батла ман намегзаронам ман лучи турниро мекунам ман чи хел гуфта будам одиночный батло намешаванд ина бо як чиз дига доказат кард ки батл одиночный батло айба нест ва хтон десен снат шарипов чи хели проблема дагал десай айру одиночный батло ина бралик дина саҳар бояд мерафт ки рейса отменит кардиан ак бо симаш да доран нами каша меша барои лучи бачаако биё турнир бизанем да турнири мо якм ҷо да лига рептиҷе якм ҷо 10,000 сомон мегирад дуюм ҷо 5,000 сомон сеюм ҷо 3,000 сомонӣ ва насиб карда боша рӯзои наздик списоки судёра пешкаштон мекунам кадумеш ки голоси бисёр гирифт ҳамун судя места яъне апрос сазават мекунем саломат бошед худтон эҳтиёт кунед минусҳои нава бигирен ай телеграми мо скачат кунед ҳозир гӯшон кунед кадомеш маъқул шид телеграмда бирӯен ҳамаш ҳастай хай
Thank you.